пешниҳоди тозатарин хабару навгониҳо барномаи навбатии иттилоъоти пайғом манзуратон аст. Дар студия бо шумо Мартаба Раҳмонова ва Исмоилҷон Холов. Салом. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти сохтмони иншоотҳо дар шаҳри Панҷакент ошно гардида ба соҳибкорону бинокорон ҷиҳати бо тарҳи зебо ва сифати баланд ба истифода супоридани иншоотҳои сохташаванда дастуру супоришҳои мушаххас дод. гузориши аввалини барномаи иттилоъоти пайғом аст дар ин бора. дар шаҳру деҳоти Панҷакент ба муносибати 35-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди ҳазор иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар ин раванд корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Панҷакент бо маром идома дорад. раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ зимни шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ дар биноҳои баландошонаи маркази шаҳр таваҷҷӯҳ зоҳир намуд. ба раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ доданд ки дар хиёбони Рӯдакӣ дар рӯбарӯи бинои донишгадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент аз тарафи соҳибкор Асадулло Муродилоев бинои 8 ошёна ки дар ду қабати аввали он марказҳои хизматрасониву тиҷоратӣ ҷой дода мешаванд, сохмонаш бо суръат пеш меравад. ин биноро бинокорони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул бунёд месозанд. дар кӯчаи Борбади Марвазӣ раиси шаҳри Панҷакент зимни шиносоӣ бо рафти сохтмони бинои 10 қабата ки аз тарафи бинокорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷвар бунёд мегардад, суҳбати ошкоро анҷом дода аз онҳо даъват намуд ки ба сифати корҳои сохтмону васлӣ, ороиши бино, сабзу хуррам ва чароғонсозии атрофи бино диққати аввалиндараҷа диҳанд. мавриди зикр аст ки бо иқдоми соҳибкор Низомиддин Исломов дар ҷои собиқ қаҳвахонаи Сухдиён сохтмони биноҳои баландошона оғоз шудааст. раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ ба соҳибкор ва бинокорон дастур дод ки биноҳо бо тарҳи замонавӣ, технологияи муосир ва сифати баланд сохта шаванд ки ҳусни хиёбони Рӯдакии шаҳрамонро боз ҳам зеботар менамоянд. дар кӯчаи Саломиддин Шаропов аз тарафи соҳибкор Ислом Бобоев сохтмони маркази хизматрасонии техникӣ бо нуқтаи сӯзишворӣ идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент ба соҳибкор ва сохтмончиён тавсия дод ки ин иншооти хизматрасонӣ бо тарҳи зебо ва дар муддати муайяншуда ба истифода дода шавад. дар ҷараёни шиносоӣ бо иншооти навбунёди шаҳр раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо рафти сохтмони бинои нави ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мароқ зоҳир намуд. бинои мазкур аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди асл бунёд мегардад. дар хиёбони Рӯдакӣ бо ташаббуси соҳибкор Имомиддин Бобоев сохтмони бинои 9 ошёнаи дорои 96 манзилҳои истиқоматӣ бо маром пеш меравад. раиси шаҳр дар ин иншоот ва дигар иншооти сохташаванда аз соҳибкорон, меъморон ва бинокорон талаб намуд ки бояд дар навбати аввал намои берунии иншооти сохташаванда хеле зебо ва бо унсурҳои миллию аврупоӣ ороиш дода шавад, чунки шаҳри Панҷакент яке аз шаҳрҳои қадимаи Тоҷикистон ба шумор рафта ҳамасола ҳазорҳо нафар меҳмонон ва сайёҳони дохилию хориҷӣ аз он дидан менамоянд. қобили зикр аст ки аз тарафи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бори аввал дар кӯчаи 50-солагии Тоҷикистон барои омӯзгорон, табибон ва аҳли фарҳанг бинои 9 қабата сохта шуда дар ду қабати аввали он шӯъбаи маорифи шаҳр ҷойгир карда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент бо иншооти истироҳатгоҳи соҳибкор Мавлон Мирзоев воқеъ дар соҳили дарёи Зарафшон шинос гардида барои ободу зебо намудани ин иншоот масъулинро вазифадор кард. гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. дар ҷаласаи ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳр асосан масъалаҳои обуна ба матбуоти даврӣ, таъмин намудани аҳолӣ бо барқ ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз мавриди баррасӣ қарор гирифт. субҳи санаи 12 декабри соли 2022 маҷлиси ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардида дар он масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ мавриди муҳокима қарор гирифт. дар ҷаласа нахуст раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз вазъи маъракаи обуна ба рӯзномаву маҷалҳо пурсон шуда ҳисоботи масъулон доир ба ин масъала шунида шуд.
ҳисоботи масъулони соҳаҳои тандурустӣ маориф оид ба вазъи зимистонгузаронӣ шунида шуда, барои рафъи камбудиҳои ҷойдошта аз ҷониби раиси шаҳр супоришҳо дода шуд. Дар идомаи ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рӯи масъалаҳои зерин, пешниҳоди ҳисоботҳои оморӣ, бартараф кардани сохтмонҳои худсарона, омодагӣ ба соли нави мелодӣ, рафти иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, танзими нарху-наво дар бозори марказӣ, аз байн бурдани савдои кӯчагӣ бо барқ ва оби нӯшокӣ таъмин кардани аҳолӣ, бунёди майдончаҳои варзишӣ ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. Маҷлиси ҳафтавори назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият иҷро намоянд. Гузориши Сабрина Акрамова, Исмоилҷон Холов. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти фаъолияти кӯдакистони маърифатпарвари назди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ошно гардида, ҷиҳати беҳтар ба роҳ мондани парвариши кӯдакон ба масъулин дастуру супоришҳо дод. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари худ ба шаҳру деҳоти Панҷакент санаи 14 апрели соли 2022 муассисаи томактабии маърифатпарварро ифтитоҳ намуданд. Муассисаи томактабии маърифатпарвар иншооти соҳаи маориф дар заминаи дастгирии ҳукумати мамлакат дар самти фаъолияти бахши хусусӣ аз тарафи соҳибкор Муаззамхон Ансорӣ сохта шудааст. Бино аз се ошёна иборат буда, масоҳати умумии он 2400 метри мураббаъро ташкил медиҳад. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз фаъолияти ин муассиса шинос гардид. зимни боздид ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд ки ҳоло дар ин муассиса 85 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. муассисаи томактабии маърифатпарвар аз синфхонаҳои муҷаҳҳази рассомӣ, мусиқӣ, рақс, забономӯзӣ ва толор барои варзиш иборат мебошад. таълим дар муассисаи томактабии маърифатпарвар бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. шароити мусоидӣ фароҳам гардида, ки ба стандартҳои байналмилалии таълим мутобиқ мебошад, имкон медиҳад ки кӯдакон шурӯъ аз даврони якуми таҳсил бо бартариҳо ба омӯзиш фаро гирифта шаванд. гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. дар қисми сарҳадии 0203 маросими савгандёдкунии навазгарон доир гардид. гузориши навбатии ҳамкоронамон дар ин хусус. ҳамаи навазгарон баъди шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ва оғоз намудани хизмат дар қисму воҳидҳои низомӣ ба омӯзиши курси кӯтоҳмуддати навазгарӣ ҷалб гардида, зимнан бо ёрии афсарону сержантони масъул барои бо тантана ёд намудани савганди ҳарбӣ омодагӣ мегиранд. навазгарони давлати тирамоҳии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон қисми ҳарбии 0203 шаҳри Панҷакент низ барои ёд намудани савганди ҳарбӣ омода буда, он бо иштироки муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ ва волидайни навазгарон доир гардид. ҷамъомади тантанавии савгандёдкунии навазгарон дар ин қисми ҳарбӣ низ бо даровардани парчам ба майдони баргузории чорабинӣ ва таҳти садои суруди миллӣ оғоз гардид. воқеан маросими қабули савганди ҳарбӣ, ки дар ҳаёти ҳар як ҷавонмарди асил лаҳзаи таърихиву фаромӯшнопазир мебошад, дар қисми ҳарбии артиши миллии кишвар бо риояи муқаррароти оинномавӣ ва тибқи оинҳои хоси низомиён басо ҳам хотирмон ташкилу ба роҳ монда мешавад. муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ сухан намуда сарбозону афсаронро аз номи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода шодбош гуфта иброз намуд, ки сарбозон ин ҷавонмардони бонангу номусии кишвар буда марзу буми давлатро ҳимоя месозанд ва амнияти сокинони кишвар ба зиммаи онҳо аст. хушбахтона имрӯзҳо фарзандони ҷонфидои ватан баҳри ҳимояи кишвар омода буда ватан бо онҳо ифтихор дорад ва умедвор аст, ки ҳар яки онҳо вазифаи бар уҳда доштаи худро бо сари баланд иҷро месозанд. сипас командири қисми ҳарбӣ полковник Алишер Акрамов суханронӣ намуда, ҳама сарбозону афсаронро ба муносибати ин санаи дар ҳаёти онҳо муҳим табрик гуфта, ба онҳо барои адои хидмати ҳарбӣ муваффақият орзу намуд.
ҳамчунин сарбозону афсарон ва волидайни навазкарон низ сухан намуда хушнудии хешро изҳор доштанд. дар ин фазои идома, дар ин рӯзи нек кулли навазкаронро ва дар симои ҳар яки шумо ба волидони муҳтараматон, ба наздикону пайвандонатон бахшида ба рӯзи қабул намудани савганди ҳарбӣ табрику таҳният менамоям. барои ҳар яки шумо пеш аз ҳама сеҳатию саломатӣ, саодати рӯзгор, иқболи нек ва саодату комгориро орзумандам. як лаҳзаро ба хотир мебарам ки ман соли 73-75 дар қувваи мусаллаҳи собиқ иттиҳоди шӯравӣ хизмат кардам. дар он ҷо дар бораи тоҷикистон ягон офитсер тоҷикистон гирик давлата намедонистанд. имрӯз тоҷикистони моро ба шарофати президенти муҳтарам дар тамоми дунё мешиносанд. барои ҳамин аз ҳар яки шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ки марзи тоҷикистона моҳирона софдилона ҳимоя намоед ва ҳар якатон тансиҳатӣ хотирҷамӣ барори хизмат орзу менамоям. дар фарҷом бошад барои сарбозону афсарони қисми ҳарбии 0203 қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент дастархони идона ороста шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. бо иқдоми маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакент бо иштироки мутахассисон ва дӯзандагони коргоҳҳои истеҳсоли либоси мактабӣ дар шаҳри панҷакент ва ноҳияи айнӣ машварати омӯзишӣ доир гардид. гузориши ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳад. аз тарафи мутахассисони маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакент бо иштироки мутасаддиёни дахдор аз шӯъбаи маориф, роҳбарону масъулин ва дӯзандагони коргоҳҳои истеҳсоли либоси мактабии шаҳри панҷакент ва ноҳияи айнӣ машварати омӯзишӣ дар коргоҳи дӯзандагии маҳсул баргузор гардид. сардори шӯъбаи ба меёрдарории техникӣ ва стандартонии маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакент Нурмаҳмадов Алишер, сармутахассиси бахши кадрӣ ва ҳуқуқии марказ Шодиёрова Манзура ба иштирокчиёни машварати омӯзишӣ мақсаду талаботи регламенти техникии ҷумҳурии Тоҷикистон, бехатарии маҳсулоти кӯдакон ва наврасон, стандарти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, либоси мактабӣ, дигар санадҳои меъёрии соҳаро муфассал шарҳу изоҳ дода, ҳамзамон аз масъулини коргоҳҳои истеҳсолӣ даъват намуданд ки агар онҳо талаботи регламентҳои зикршударо қотиона риоя намоянд, барои истеҳсоли либоси мактабии хушсифат, зиёд шудани муштариён ва рақобат дар бозори истеъмолӣ ба муваффақиятҳои калон ноил мешаванд. дар машварати омӯзишӣ мушовири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Баротова Шарофат, ноиби ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Фотима Сиройзода, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул Муродилоев Асадулло, менеҷери коргоҳи дӯзандагии маҳсул Насриддинова Волида, роҳбари коргоҳи дӯзандагии фониахдоби ноҳияи айнӣ Шарифов Умед ва дигар буррандагону дӯзандагон барои ташкили чунин як машварати омӯзишӣ ба роҳбарияти агентии Тоҷикстандард арзи сипос намуданд ва изҳор доштанд ки маҳз маслиҳату тавсияҳои меъёршиносон ба рушди истеҳсолии онҳо дар самти дохтани либоси мактабӣ ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои давлатӣ такони созанда бахшид. ҳамзамон кормандони маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент ба иштирокчиёни машварати омӯзишӣ ба таври амалӣ истифодаи регламентҳои мазкурро нишон дода ба дӯзандагон, буррандагон, роҳбарони коргоҳҳои истеҳсоли либоси мактабӣ матни регламентҳо ройгон тақдим гардид. гузориши Аббос Ҳамроҳзода, Исмоилҷон Холов.
яке аз бонуҳои шинохта собиқадори соҳаи маориф аълочаи маорифи ҷумҳурии тоҷикистон соира наҷмиддинова аз олам даргузашт. гиромидошти зиндагӣ рӯзгор ва кору фаъолияти шахсони барӯманд ва ибрат гирифтан аз ҳаёти ин гуна шахсиятҳо ба мо имкон медиҳад аз таҷрибаи бою ғанияшон барои пешбурди зиндагии осудаамон истифода намоем. ҳафтаи гузашта қалби аз зумраи чунин инсонҳо Наҷмиддинова Соира аста пеш боз монд. санаи 10 декабри соли равон маросими ҷаноза бо иштироки меҳмонон, дӯсту рафиқон ва мардуми Панҷакенти Бостон баргузор гардид. дар маросими ҷаноза раиси собиқадорони ҷангу меҳнат дар шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев суханронӣ намуда дар бораи хизматҳои арзандаи Наҷмиддинова Соира ибрози назар кард. ҳамдёрон ва меҳмонони аз дуру наздик омада, рафиқамон Наҷмиддинова Соира модари мушфиқ, шахси поквиҷдону хоксор, меҳнатдӯсту ғамхор ба мардум, ин аз ҳама муҳим меҳмондӯсту меҳмонҳавоз буданд. хотираи неки ин модари мушфиқ Наҷмиддинова Соира зиндаёб дар дили ҳамкасбон, коргарон, умуман онҳое ки ин касбро мешинохтанд абадӣ хоҳад монд. ман аз номи ҳукумати шаҳри Панҷакент, шӯрои собиқадорони ҷанг ва меҳнати шаҳри Панҷакент ва шахсан худам ва хешу тоборони марҳум Наҷмиддинова Соира таъзия баён карда сабри ҷамил мехоҳам. сипас намояндаи шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Отабоев Қосимҷон тарҷумаи ҳоли устодро ба саъми ҳозирин расонид. Наҷмиддинова Соира 18 декабри соли 1947 дар шаҳри Панҷакент ба ҳаёт омаданд ва 10 сол аз соли 1954 то соли 1964 дар мактаби миёнаи рақами 30 таҳсил карданд. пас аз таҳсилашонро дар омӯзишгоҳи омӯзгорӣ шаҳри Панҷакент давом дода соҳиби касби омӯзгори синфҳои ибтидоӣ гардиданд ва фаъолияти меҳнатиашонро дар мактаби миёнаи рақами 1 шаҳри Панҷакент оғоз намуда дар ин давра якчанд муддат дар маркази таҳсилоти иловагии рақами 1 ҳамчун сарвар фаъолият бурданд ва аз соли 1986 дар шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент то ба нафақа баромадан дар вазифаи мушовири синфҳои ибтидоӣ фаъолият намуданд. дар давраи фаъолияташон ҳамчун устод, ҳамчун роҳнамо ба омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ хизмати шоён карданд. хизматҳои шоёни муаллимаро ба инобат гирифта вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо нишони аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо корманди хизматнишондодаи ҷумҳурии Тоҷикистон қадр карданд. ман аз номи кормандони шӯъбаи маориф ба аҳли оила, наздикони муаллима ҳамдардӣ баён мекунам. илоҳо ҷояшон ҷаннату манзили охираташон обод бошад. яке аз наздикони оилаи марҳум Соира Наҷмиддинова ба меҳмонон барои иштирокашон дар ин маросими ҷаноза изҳори миннатдорӣ намуд. сипас ҷамъи меҳмонону мизбонон ва хешу ақрабону дӯстон ҷисми модари азизро дар оромгоҳи сарикамари шаҳри Панҷакент ба хок супорида барои оромиши абадии рӯҳи поки ӯ даст ба дуо бардоштанд. бояд тазаккур дод ки Наҷмиддинова Соира барои пешрафти соҳаи маориф хизматҳои арзанда намуда аз худ дар дили дӯстон, пайвандон, наздикон, аҳли ҳамкорон ва мардуми сарбаланди Панҷакент меҳру муҳаббати ҷовидонаро боқӣ гузоштанд. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабару навгониҳое ки то ин соат ба дасти мо расид ва мо онҳоро манзури шумо намудем. то барномаҳои дигар